Ассалому алейкум, апаҳои азиз, хоҳарои азиз, номи ман Манижа. Ман залатой директор компания Фаберлик. Ҳамаи шумо апаву хоҳароине ки дар хона мешинед, дар ягон ҷо кор намекунед бо кӯдакҳои майда, ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам. дар командаи ман зиёда аз 500 нафар занҳои тоҷик кор мекунанд ва ҳамаи онҳо маошҳои хуб мегиранд. агар шумо хоҳишманд бошед, рақамҳоямро дар экран мегузорам, нависед, тавассути ватсап, имо хушрӯ карда мефаҳмонам. дар ин ҷа ягон пул виложит намекунед, балки пул кор мекунед. касоне ки бовар намекунед, канали ман ҳаст, Манижа Залатой директор навистагӣ, даромада бинед. тӯли 2 сол аст ки ман дар компанияи Фаберлик кор мекунам, маошҳои хуб мегирам. аввалан аз худованд талаб кунед ва баъдан бисмиллоҳ гуфта корро оғоз кунед. ман тонистам, ҳатман шумо низ метонед. ассалому алайкум духтаро, рӯзатон ба хайр шодӣ бошад. имрӯз ман ба шумо хонаи худамро нишон медиҳам. духтаро, мо омадем камака катяпам уборка кардем. рости ҳама ҷо беспорядка буд. мо толка амин чангу ҳама ҷо тортана гирифтагӣ будан. дар ин муддати қариб 2.5 сол ҳамаё тоза кардем. инҷа спальни кӯдакҳо, мо чизоша гирифта спальни худамон бурдагием, тахти кӯрпамо оварда инҷа задагиям. ана ин дигари хона, ҳозир хонаи вай зала нишон медиҳам. пеш инҷа да вай буд, спальни худамон буд. инҷа ақӣ буд, резаш ба торик будак, барои ҳамин дилгиркунанда буд. мо спальнимона зал кардему аз зала спальни кардем. ина михали духтаро, инҷа ду тиреза доро, серавно торикай, ба ҳамин хотир мо инҷа гирифта зал кардем. ин хонаам калонаён, лекин хонаи вай спальни муҳози будагӣ вай зал калони бад буд. паласи инҷа дар инҷа камтар калонӣ мекунам. мо лавша хата кардем, даже паласошна ҷамъ кардагӣ набудем. мо беҳад саросима Россия рафтагӣ будем. вақте ки бачаам маззаш гурехтак, мо надонистем ки чӣ хел хезем равем. ҳамаи ҳамин хел партофта монда рафтагием. ҳозир мо хонао монда квартира додагием. дар ин тараф неву, як тарафи дигар ҳавлимон боз хонаву кухниву ҳамаш ҳамин хел дарун ба дарун ҳастай. амонҷа мо квартира додагием, дар онҷа мешинам, просто ҳавлимоя нигаҳ мекунанд. кроватҳои кӯдакҳои аз спальнимон овардагӣ будем. гуфтем якҷо як хорем, зимистонда гармак шавад гуфта дигар набурдем. агарне ино дар спальни худашон соз кардагӣ буданд. бо мо ха курпаоя буд ва ёя ҷамъ кардему, нимаша ҷамъ накардем. духтаро бинен, қариб 11 сол зиёд буда, бо қайдигар гӯем да ва истодагӣ бошад. ҳамин хел диванам пӯсташ ҳамин хел рафтай. аку ба ҳар ҳол биёем агар баъд иноя бо алиш мекунем, кожаоша алиш мекунем. уже да гармӣ да ҳамин чи кожа худаш пӯскан шудагиай. хай мо ҳамин хел камтар ҷобаҷо кардем, бисёр чизоя ҳамин хел мондем, роша пӯшондем. ини паласоя ҳамаша ҷамъ кардем. акнун бошад ҳама чиз ҷамъгир кунем, баъд мерем бо хонаи модарам. ино бинен чӣ хел калон шудан. вақте ки мо будем, ино майдачаки буданд дарахчо. инаи хонаи мо тарафта вай додагием, квартира додагием. акнун ман он тарафа нишон дода наметавонам. кухниву ҳама хона пона дар вай тараф барои зимистон кардагӣ будем. духтарои хонаи хуштамонам омадам. ман ҳама чизое ки заргар заказ кардагӣ будам ҳавай тайёр шудай. ҳозир мо инҷа остановка даштем ка духтарҷам биёрад, заргар мегираму ба шумо нишон медиҳам. духтаро, ина заказома гирифтам, ҳозир ба шумо нишон медиҳам. якта дигаш ба ҷиянама заказ кардагӣ будам ва ё омадан остановка гирифтам бурдану ман иноя хона овардам. анами хел сепочкаву номнавистагӣ кардагиам барои духтароя. яктаги ино нуқра яку тоза гуфтан намедонам, аку баъд ягон чиз нашавад. лекин дастаоша гуфтан ғафсак мекунем ҳамон ҷои сепочкая, лекин ғафсак накардиян. граммош где-то 6.5-7 грамм гуфтан, лекин мо насанҷидем ино чанд граммиян. дастмоноям ҳамин хел, ҳамин браслетоям ҳамин 6.5-7 гуфтагиян. набинен чӣ хел хушрӯяканд. хай мешад, хай нархашта рости мувофиқ мебиёяд. ҳамон сепочкая 180 гуфтан, браслетоя 170.
ба мо бисёртар гуфтем мегирем, арзон кунед. Ба 165 сепчикая додан, браслета 155. Ба кӯтакоя заказ кардем, хурсанд кунем гуфтем. духтаро, ин заказа ман пеш аз Россия, Тоҷикистон омаданам заказ кардагӣ будам. Ман заказамро получат кардам, баъд ба бегониша мо раҳкӣ кардем, Тоҷикистон омадем ва хостам ки ба шумоам нишон диҳам ман чӣ заказ карда будам. Ман якта амиха освежитель заказ кардем, якта аппарат барои пилинг кардан ва якта дигар куртка барои шавҳарам заказ кардам. занҳои хонашин, касоне ки хоҳиши кор кардан дар компания Faberlic дошта бошед, ба ҳамин рақамҳои рӯи экран ба мо нависед. Мо ҳатман ба шумо ҷавоб мегӯем ва дар бораи кор мефаҳмонем. агар ки заказ кардан ҳам хоҳед, ба ҳамин рақамҳо нависед. заказҳои шумоя ба любой ҷои Тоҷикистон, ба тамоми ҷои Россия роӣ мекунем. боқӣ дар амони худо бошед. худо нигаҳбонатон. то влогҳои оянда сарбаланду хона обод бошед.